сарфи назар аз уҳдадориҳо ва тадбирҳои зиёд, зӯроварӣ нисбати кӯдакон ҳамчунон як мушкилоти густурда боқӣ мемонад. ҳар сол зиёда аз нисфи кӯдакони ҷаҳон дучори зӯроварӣ мешаванд. ҳеҷ як кишвар аз ин эмин нест. ҳеҷ як кӯдак аз ин эмин нест. зӯроварӣ дар ҳама ҷо, аз ҷумла дар муҳите ки бояд амн бошад, рух медиҳад. буҳронҳои сершумор дар саросари ҷаҳон ин мушкилотро боз ҳам бадтар мекунанд. камбизоатӣ, табъизи гендерӣ, низоъҳо, тағйирёбии иқлим, одатҳои зараровари иҷтимоӣ ва омилҳои дигар осебпазирии кӯдаконро ба зӯроварӣ меафзоянд. таъсири зӯроварӣ ба кӯдакон харобиовар ва дарозмуддат аст. ба ғайр аз таъсир ба рушди сармояи инсонӣ, зӯроварӣ нисбати кӯдакон ба иқтисод низ бори гарон меорад. масалан, тибқи як арзёбии миллӣ, зарари молиявӣ вобаста ба зӯроварӣ нисбати кӯдакон аз хароҷоти иҷрои нақшаи миллии пешгирии он 85 маротиба зиёдтар мебошад. хисороти молиявии зӯроварӣ дар сатҳи миллӣ метавонад то 11% маҷмӯи маҳсулоти дохилиро ташкил диҳад. зарари молиявии солонаи зӯроварӣ нисбати кӯдакон метавонад аз хароҷоти давлатӣ барои соҳаи тандурустӣ то 6 маротиба бештар бошад. илова бар ин, давлатҳо барои рафъи оқибатҳои зӯроварӣ нисбати кӯдакон маблағҳои назаррас сарф мекунанд. кӯдакон имкони рушди пурраи зеҳнии худро аз даст медиҳанд, ки ин ба даромад ва маҳсулнокии ояндаи онҳо таъсир мерасонад. аз ин рӯ, хотима додан ба зӯроварӣ нисбати кӯдакон аз ҷиҳати иқтисодӣ низ манфиатовар аст. бо вуҷуди ин, сатҳи ҳозираи хароҷот барои ҳифз ва некуаҳволии кӯдакон паст боқӣ мемонад. таҳияи далелҳои иқтисодӣ барои сармоягузорӣ ба хотима додани зӯроварӣ нисбати кӯдакон як воситаи пурқувват барои ҳифзи онҳо ва сарфаи маблағ аст. ин гуна далелҳо нишон медиҳанд, ки маблағгузорӣ ба ҳифзи кӯдакон хароҷоти иловагӣ нест, балки сармоягузории хубест, ки фоидаи баланд меорад. хабари хуш ин аст, ки шумораи бештари давлатҳо таъсири молиявии зӯроварӣ нисбати кӯдакон ва фоидаи сармоягузорӣ ба ҳифзи онҳоро эътироф мекунанд. таҳияи асосномаи миллии сармоягузорӣ барои решакам кардани зӯроварӣ метавонад ин масъаларо мавриди таваҷҷӯҳи хоса қарор диҳад. ҳифзи кӯдакон барои ноил шудан ба рушди ба инсон нигаронида ва ҳадафҳои рушди устувор муҳим аст. акнун мо маҷмӯи воситаҳое дорем, ки метавонанд дар ин ҳадаф кӯмак расонанд. ин маҷмуа дастури возеҳи қадам ба қадамро барои арзёбии зарари зӯроварӣ ва манфиатҳои сармоягузорӣ ба пешгирии он пешниҳод мекунад. он ба давлатҳо ва дигар ҷонибҳои манфиатдор дар арзёбии оқибатҳои беамалӣ ва татбиқи чораҳои ҳамаҷониба кӯмак мерасонад. биёед аз ин маҷмӯи воситаҳо истифода барем, то барои хотима додан ба зӯроварӣ нисбати кӯдакон далелҳои боварибахш омода созем. ба кӯдакон афзалият дода, ояндаи онҳоро ҳифз намоед. ҳозир ба зӯроварӣ нисбати кӯдакон хотима диҳед.